Аввалин гапона ягон гап нагирда. Савол те. Салом алейкум, бародаро. Дар барномаи имрӯзаи мо Суроби Қадамалӣ. Ай группаи Хедзе авлоди мане, ай группаи Хедзе нигро. Тимати тоҷик Эмилем Шомпола дар пушташ эмблема мезанам. Дӯстода глем мепартом бага. Якум саволи мо омея, ки кай реп ва дар куҷо сар карда будӣ? Якум репи хондагӣ ма соли 1994 хондагиам репа дар Москва, баъдиу дар Домодедово, дар тамоми ҷои Москва, ай давраи бозори Корвони худмоне, ай давраи Черкез ма реперам. Кай репа дар Тоҷикистон овардӣ? Тоҷикистон 2001 қатъи устодам Зафар Аюбӣ хондагием. «Ҳей, ҳей, духтаракора» хондагием. Ма ҳаваи хондагие байнишда ма шаков шаков киял шаков шакова гуфтагием. Оша дӯст медорӣ, қурутова? Ҳамаша. Спорти дӯстдошта чия? Спорти дӯстдоштаи ма анҷуманӣ кардан. Я чор ку, я чор мисра фристайла, ягон реп, ягон та бихон ку. Салом алейк, салом алейк ба ҳама мухлисо. Бо нагисини ма дега биги, дега мегирам, не ки калаи якай бега гирифта наметони шумо, ки 18 сантиметра лабоишай гап медра. Шумо худтона батлер нагиред, маем ҳаму киллера, батлери реп, не ки намехонум батл. Вақте ки хондам, метумтон ҳамата ҳукми қатл. Ба бародарои ғариб чӣ гуфтанӣ? Салом алейкум ба ҳама ғарибо. Бидонем, ки маюм ҳаму Суробшо, бо номи ма ба Кӯлоб мезеба, ки ма дашономаи Фирдавсӣ будам. Чӣ Суробшо, Суробшои Турон замин бо медонӣ, намедонӣ, ма тирк тирка нагирифтам номша. Номи ма ҳаст Суроб Қадамалӣ, на ин ки пуло далендар. Бугӯ, бо наген, ки ияй ҳаму Суроба пуло далендар, ҳаму Суроб хича айтир гирифт. Ма ай тоҷикам, ма стилай номи хидма гирифтагиам. Намегума маъруф мезанам, мега уф. Бо дари душмана чӣ ба гап кӣ руфт, Суроб руфт. Ман нестам Долч Габан ё ки Чуч. Касе мегам рафа батл бизда қати Чуч, худат бубро қати ҳаму Чуч, сари ҳаму чупачупси мулоими чӣ гӯшти чуча ту бифуч.